рӯзҳои 15 ва 16 март дар шаҳри Таини ҷумҳурии мардумии Чин мусобиқаи интихобии олимпӣ оид ба теквондо дар қораи Осиё доир гардид. Варзишгарон дар 8 вазн барои ба даст овардани рохати бозиҳои олимпӣ мубориза бурданд. Федератсияи теквондо ветеи Тоҷикистон низ варзишгарони кишварро барои иштирок дар ин мусобиқа сафарбар намуда буд, ки аз миёни онҳо Мунира Абдусаломова дар рақобатҳои вазни 67 килограмм бар ҳарифонаш ғалаба ба даст оварда рохати бозиҳои олимпиро соҳиб шуд. Пас аз иштирок дар мусобиқаи мазкур ва соҳиби гузарномаи олимпӣ шудан, ин варзишгарбонуи кишвар ба ватан баргашт. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе варзишгари муваффақи кишварро роҳбарияти Федератсияи теквондо ветеи Тоҷикистон, масъулини варзиши кишвар ва мураббиёну дӯстдорони ин риштаи варзиш самимона истиқбол гирифтанд. Ёдовар мешавем, ки Мунира дар марҳилаи чорякниҳоӣ бо намояндаи Аморати Муттаҳидаи Араб Салма Ал-Кетбӣ рақобат намуд ва ин рақибашро бидуни мушкилӣ шикаст дода ба даври дигар баромад. дар даври нимниҳоӣ ин варзишгари муваффақи тоҷик бо яке аз теквондочиёни пурқуввати Қазоқистон Кансел Денис, ки дорандаи нишонҳои биринҷӣ ва нуқраи бозиҳои осиёӣ Ҷакарта 2018 ва Ҳанҷо 2022, инчунин ду карат финалисти чемпионати Осиё Бейрут 2021 ва Чхунтхан 2022 мебошад, сабқат намуд. нерӯсанҷии варзишгарон 3 раунд идома кард, ки дар ниҳоят варзишгари кишвари мо Мунира Абдусаломова ғалаба ба даст оварда соҳиби рохати бозиҳои олимпӣ шуд. ёдовар мешавем, ки ин чорумин рохати бозиҳои олимпӣ барои варзишгарони тоҷик маҳсуб меёбад. қаблан 3 рохати дигарро мушзанҳои кишвар Давлат Болтаев, Миҷгона Самадова, Баҳодур Усмонов ба даст оварда буданд. силсила мусобиқаҳои интихобӣ барои ба даст овардани рохати бозиҳои олимпӣ идома доранд, ки варзишгарони тоҷик низ дар онҳо иштирок хоҳанд кард. аввало миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам ва ба мо чунин варзишгарон чунин шароитҳоро муҳайё карданд. тайёриҳои мо хеле хуб буду, вале ҳарифони ман дар вақти мусобиқат хеле пурқувват буданд. ҳарифи қазоқ ҳам хеле пурқуввати бад буд. ёдовар мешавем, ки охирон маротиба дар бозиҳои олимпии Лондон 2012 варзишгарони риштаи теквондои тоҷик иштирок намуда буданд. пас аз гузашти ду бозиҳои олимпӣ дигарбора намояндагони ин риштаи варзиш низ соҳиби рохати бозиҳои олимпӣ шуданд.